салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, ин расми ҷавоне ки шумо мебинед Сулаймон Айёвунай. ай рӯзи 28 ҳамин пас айбед меброи айхона не 4 рӯз пеш то ба ҳол дига бар намегарда. ҳамиқа хони хеш табор занг мезананд, ҳамиқа дигаву дига ҷоро мепурсанд, ақу ҳамсояро мепурсанд. нест бача соз ҳаматарафа ранги мову шумо як инсон хаяки нами худованд дар бузурги ҷунуб чӣ хеле шуда ки буромадай бачаи амаш мада занг зад ки бародар ҳамира хоҳиш мекунем як интернета партоен. хай найдаси мо чӣ моям, ина мо гап мезанем, ина суратоша мемонем, ина рақамҳои телефоншона мемонем. ай мо як эълон кардан, як бори дига ина мегум Айёвон будай, номаш Сулаймон будай, таваллудаш 2003 ҳамин рӯзи 28 соати 4:00 4 бегаҳ меброи айхона то ба ҳол бедаракай. касоне ки маълумот доранд ё ки ягон ҷода дидан ё ки шинидан, илтимос ҳамин рақамода занг бизанен. падару модараш хай ҳар касе ки фарзанд дорад худаш медона. дига ҷои гап нест. бародарои азиз, ина маҳрамат рақамашон, занги шуморо интизорай. худо ёру мададгори ҳама, поку парвардигор худованд ҳама мо мусулмононро нигоҳбон бошад. худо нигоҳбон.